чунки Шаҳриёр гуфта буд ки бо дабдаба ва хеле пуршукӯҳ намегузаронад, чунки дар гузашта маҳфилҳои бо тантана гузаронида бошад ҳам, вале бахт надид. Нашуд ами туи мақсад барои зангирӣ Шаҳриёр дар бари Гуларӯз хеле хурсанд аст ва дар майдони тӯй бо Наимҷони Сайдалӣ мерақсад. эй бечора дили ман, эй садпора дили ман, макони дарду ғам гашти. Салом алайкум ба тамоми мардуми тоҷик. Як маталае ки меган бечоравор гирия макин пеши зиндагӣ ки ин аспи ҷаҳл там ба заифон намедиҳад. Заное ки хонашинен ва ягон ҷо ҷои кор надорен ва дастнигарен ҳаракат кунен ки ай и чиз бироен ва мо ҳозир ай ҳама роҳи хуб осон шуд дар шумо нишон метам. Номери WhatsApp дидӣ? Фарқш нест. Инамҷа бинавис ай 14 сола то 100 сола фарқ надорад. Дар Россияи дар Тоҷикистони метавони онлайни кор кунӣ ва нони хита биёбӣ, нони хита соҳиб шай. Барои ҳамин қадар ҳамин номери WhatsApp дар муроҷиат кун. Кори онлайни беҳтарин кор, осон ва маоши хубам дорад. Шаҳриёр Давлатов зан гирифт. Ин хабари хуш кулли мухлисони овозхонии миёни ҷавонон машҳур ва сермухлис Шаҳриёр Давлатовро шод сохт. Санаи 7 декабри соли равон овозхон баъди шикасти ду бахт бо духтари соҳибҷамоле оиладор шуд. Ба гуфтаи худи Шаҳриёр интихоби арӯс дар дасти модараш буд ва худаш ду бор интихоб карда дар бало монда буд. Дар рӯзи хурсандии Шаҳриёр Давлатов ҳамкасбону аҳли фарҳанг ширкат доштанд. Чӣ тавре ки дар навор маълум аст, Шаҳриёр дар бари Гуларӯз хеле хурсанд аст ва дар майдони тӯй бо Наимҷони Сайдалӣ мерақсад. Як маҳфили гарм вале хеле хоксорона ва хотирмон барпо гаштааст. Чунки Шаҳриёр гуфта буд ки бо дабдаба ва хеле пуршукӯҳ намегузаронад, чунки дар гузашта маҳфилҳои бо тантана гузаронида бошад ҳам, вале бахт надид. Шаҳриёр Давлатов 33 сол дошта ҳанӯз 23 сола буд ки мардум аз шӯҳрати ҳунараш бохабар буданд. Аз соли 2014 авҷи шӯҳрат дар ҳаёташ чарх мезад ва мақому мартабаашро хеле барвақт ба худ касб карда буд. Соҳиби як духтар ва як писар аст. Мо ҳама аҳли гурӯҳи Меҳробро бо ин рӯзи фараҳбахш Шаҳриёр Давлатовро сидқан муборакбод гуфта, орзуманди хонаободӣ ва хушбахт шудан дар зиндагиаш ҳастем. ма да ҳама дӯстон мақсад ман на вора на нонӣ гуфта метавонам, на ҷонӣ гуфта метавонам, на я ҳечи намегӯм. Фақат Эркин мақсад дар бари ма мисол дар қарати ма ҳастай, ҳамчун продюсер, ҳамчун бародар, мисол ӯ аймад кирта секирта пеш пушидагиай. Мақсад ки мара ҳамин раҳ ҳастай, мисол агар ма ин раҳ рафтаиста бошум, мара намемона ҳамин раҳ. Мақсад ҳамин раҳ бира, ҳамин раҳ хубай. Ҳозир шумо гуфтем ки аз чанд қашид Шаҳриёр дар Бохтар мақсад зиндагӣ мекунад. Бале рост мегӯем, ман рости гап Бохтар меомадам, наметонистам. 1 соат зиёд истода намешудам. Ман падару модарро хабар мегирифтам, обратно мегаштам Душанбе. Тӯли як бигем 8 моҳ 9 моҳ мешавад ки ман дар ҳамин Бохтар, не ки Душанбе пасти, яъни ҳар рӯз ман бигем Душанбе дар ин мешавад. Мақсад чие ки қатъи Эркин ҳамкорӣ кардан, бародарӣ кардан мада хубтару бештар. Шаҳриёр, чун шумо пастиҳои зиёдро аз сар гузаронидед, афтидед, хестед, вале аҳамият додед ки дар бари шумо киҳо монданду киҳо рафтанд. Бале. Ман хабар дорам ки мегуфтанд ки тамом Шаҳриёр дигар шикаст хӯрд. Дигар наметавонад ки муҳоҷирони азиз, агар айни ҳол моро тамошо доред, мо ба шумо тавсияи хуб дорем. Аҳамият дода бошед, мо муддати дароз аст ки як ширкатро ба шумо тавсия медем. Ширкати Баха метавонад ки барои документҳои шуморо тахт намудан, шуморо ба граница бурда бо сари баланд ба ҷоятон баргардонад. Пас бемалол метавонед ки ба Баха муроҷиат кунед. Бисёр ҳам ширкати боваринок аст. Саҳна барояд. Вале мебинем рӯз дар рӯи саҳнае. Як чизае ки нашоти шикаст рехти зиндагӣ одамизод ҳамада ҳаст, шумодам шидагӣ ҳамада ҳаст, чунки мо мисол камтарак бо як кас ним кас мешноса, ай мо тез дар чашми мардум. Бале. Мақсад
дӯсти асосиро агар бигирем ин модар аст. дӯсту ҷураву рафиқи ҳамаш ҳамин модар аст. модар ҳеҷ вақт фарзанда агар хубам боша бадам боша чӣ хеле боша модар намепартояд. фарзанда модар намепартояд. ман рӯзоеро гузарондагим ки дар бари ман ҳеҷ ка мондагӣ нест. ҳеҷ ка аки ман ранги мисол дигар санъаткоро мотам кардан намехоҳам. мақсад чӣ хел бифаҳмонам ки модар дигар чиз. шаҳриёр, ман низ шоҳид ҳастам ки модар муборизаҳои зиёд бурдан барои баланд бардоштани обрӯи шумо. шумо метавонед ки дар ҳамин чашми тамошобини мо ба модарҷони худ нигоҳ карда чанд сухани хуб гӯед? бисёр барномада гуфтагим ки очаҷон дар хоки пот ҷонам ғам додам, азоб додам. ғам дода бошам, азоб медонам ки ғам додагим. мақсад хатогиҳо буд, ёшиҳо буд. мақсад метавонем ки маро бахшем. ман шуморо беҳад бениҳоят зиёд ман шуморо дӯст медорам. мо михел шуморо ҷавоб намедиҳем. 4 мисла суруди модар замзама мекардед, бисёр хурсанд мешудем. очаҷон гирья накун ки мемирум ман барояд. суханегар када бошам бубахшоям очаҷона. очаҷон гирья накун ки мемирум ман барояд. суханегар када бошам бубахшоям очаҷона. очаҷонам очаҷонам. ташаккур мегӯем, аҳсан мегӯем. дар ҳақиқат модарон арзанда ҳастанд ва модаронро дӯст бояд дошт. ба қадри модарон расидан лозим аст. ва шаҳриёр мегуфтед ки чун шумо одат кунонда будед ки мо тез тез анамо интизор мешудем ки консертҳои шумо кай барпо мешаваду ҳамроҳи модаронамон тамошо равем. акнун ваъда медиҳед ки кай консерти анами якаи худро пешкаш мекунед? ака ваъда мисол ҳозир чӣ хешидагӣ ҳозир ваъда метӣ агар ки накардӣ дар комментария сар мекунанда. мо фақат ҳозир қатъи бо ҳамроҳи эркин тавсия гирифтагием ки 31 декабр дар шаҳри душанбе консерти худа баргузор гардем. яъне ки рӯзи соли нав? бале. дар куҷо? дар шаҳри душанбе? бале, дар филармония давлатӣ. ман аллакай хабари хушро тамошобинимон шунидам ва ҳар нафаре дар роҳи дур аст тайёр шавад ба 31 декабр биёед якҷоя ба консерти шаҳриёр меравем, шоҳид мешавем. албатта сурудҳои нав, албоми нав омода шуданд? бале. чанд рӯз пеш як клипи нави дигари шуморо тамошо кардем. чӣ ном дошт? бо номи хаста. ин нав аст? бале. ин суруд мебинам клипи хеле ҳам ҷолиб пешниҳоди мардум гашт ва тамошои хуб буд. то ҷое хабар дорем бисёриҳо дар клип гӯем ки дар ҳамон сурудҳои худ дарди худро, зиндагии худро ҷорӣ мекунанд, ҳамчун ҳамкорӣ бо шоир мешавад ва ҳамонро замзама мекунанд, зуд ба дили мардум ҷой меёбад. шояд суруди хаста ҳам ҳаёти худатон аст, дарди худатон аст. рустамҷон ҳамин вақте ки ҳамин суруда мо қатъи ҳами клипш баровардем, бисёриҳо дар таи комментария раҳмат барои мақсад суханҳои хуб бисёр қариб 99% суханҳои хуб буд ки мо мисол Шаҳриёр Давлатов ба пеш мақсад ки мо бо ҳамроҳи шумоем, мақсад навигариҳо сар шидуже, мақсад хирсандӣ кардан. бо комментариҳо дидам ки ин ҳаёти худи Шаҳриёр не менависам. ҳаёти ман нест. худоро шукр ки дар ҳаёти ман хеле шидагӣ нестай. агар шидагӣ мебуд ман прамои мегуфтум мада фарқ надошт, не ки ин хел дар ман шидагӣ нест. шаҳриёр, ба шумо ҳам хейтерҳо менависанд? албатта гапҳои манфӣ дар назар як чиза ки хейтерҳо дар кинои ҳиндист ки менависанд. мо кием? чӣ бештар кадом калимаҳояшон ҳамин ҷони шуморо ба нӯки забон меорад? ман нафаре ки ай модар ҳақорат мекунам ҳамеша камтарак бисёр бигӯем ки мақсад ин як чизе ҳастае ки ай коре ки мо мекунем ҳақорати вай ба фикрам ки дар ӯ бисёр гуноҳи бисёра вай мегирад. мисол модар дар ин ҷам як ҳамин комментария як чизе ҳастае ки бисёриҳо мехонанд. бисёриҳо ина мисол балечи ки мара як тамошо мекунам комментария медурояд нигоҳ мекунад ки чӣ гапае. не ки ман бисёриҳо мухлисои худам дар раҳмат мегӯям ки як комментария безеб боша ҳама каса вая
мақсад ҷожда мешинонанша ки бояд нашаванд хеле чиз. ҳамин хел гурӯҳ ҳам доред? Бале. Не, ман гурӯҳ надорам, мақсад ман намешносам вайро. Мақсад бали чикима ки ҳастанд, мехоҳанд ки дар ҳам дурӯ бояд гапи қабеҳ набошад. одамони интернет тадқиқ карданд ки ҳамон нафарони хейтер худиҳо буданд. бегона ба мо шумо кор надоштааст. ё ин ки ҳамсоя, ё ин ки ҳамсифамона ҷураш, ё ин ки ягон нафаре ки бо мо душманӣ дорад. Шумо ҳамин чизро ростига ман ака чизра ки намедонам, чизра ки мақсад надидам, гуфтан наметонам ки ҳамсояи ма буд ё дӯсти ма буд ё бародари ма, иша гуфтан наметонам. хай одамизод бедушман намешавад, ҳамаи одамизод душман дорад. хай ҳар кас мисол фикри ақидаи хича мехоҳад ки дар ҳам комментария баён кунад. мисол ман маъқул нестам, нами шахсан шумо мада маъқул нестем, ман шуморо тамошо намекунам. агар дидам тон мегзаронам, тамом. маъқул нестем, тамошо намекунед? Не, мисол гуфтесам, мисол ман барномаи шуморо бисёр тамошо мекунам. мақсад ки маъқул ҳамо барномае ки шумо мекунед, маъқул мисол дар кадом чӣ гуфтесам, ҳамин актёра мисол ҳамаи ман барномаи шумо фақат не, ман ҳам обши ҳамаро тамошо мекунем. Бале. Мисол кадомиш ки маъқул набоша, я талайка ё намемонамша, мисол мегзаронам, тамом тамошо намекунам. ҳастаи одамое ки бояд гапша бизана, бад бубурая бирава мақсад. ҳамхел одамо ҳаст. Не ки беҳтарӣ ҳам намешавад. зиёд гапои хуб ва дар ман гапои хуб зиёда. Метавонед ки ина клипи нав баромадаги ман ҳамаи комментариёшро бихон. Ман дасти худам дар мисол бо админам дорем. ҳамагӣ 3 та ё 2 та удалит кардагием. Тамом. ҳамонам гапи қабеҳ буд, удалит кард. Дига ҳамаш истодагия, ягон гапи безеб нест. ҳама гапои хуб аст. дар тӯйҳо ҳам одамони ниёзманд ҳастанд ки маблағ надоранд. Меравед? чӣ хел бигӯм, мисол ҳаста инсоне ки мисол ниёзманд, якимаш ниёзманд набоша, вай ҳофизӣ намекунад. Фикршам намегирад ки ман ҳофизӣ кунам. ҳамун зан мисол мебаранд ягон қалинге ки мисол ба чени зурастш метиҳанд, ҳамхел мебаранд бе ягон ҳофизӣ, бе ягон дабалдубул мебаранд, ҳамхел ҳаста, ихели бисёр аста. Фикршам намегирад ки ман ҳозир ҳамин шаҳриёро гап занам, мисол миёям. Барои ҳамин мада бисёри баъд гуфтагӣ неста, кадомиш ки шароит ба чӣ мисол имконият шароит гуфтагия ки ака ман ҳамин қадар дорам, дар мисол ҳамин қадарам, ҳамин қадар метавонем ман рафтагӣ гузаронагӣ. шаҳриёр мегӯянд ки ҳар касе ки гузаштаи худро фаромӯш мекунад ё одам нест ё аз ин олам нест. вақт замоне ки сароянда набудед, шумо чӣ корҳо анҷом додаги ҳастед? рустамҷон, и гапҳои кӯна, ин ман бисёр гуфтагим. Ман дар зиндагӣ ай синфи нуҳимӣ ман фақат меҳнат кардагиам. Меҳнат дар кадом соҳа? Меҳнат ман тилофурӯшиам кардагиам. Беҳтарин. обув савдо кардагиам. Телефон созкунӣ кардагиам. дар таги домо ароба қати сев да биё гуфта дод задагӣ, ман сев фурӯхтагиам. мақсад ки бале ака гуфтем ку одаме ки мақсад гузашташа фаромӯш мекунад, бале ба ҳамин хотир ё западлогӣ нест дар марда. албатта западлогӣ и худаш як хонагиё гишна бимонанд, фарзандат гишна бимонанд, и уже западлогӣ аст. вақте ки марда кор мекунад, и западлогӣ надорад. шуморам хешу табор ёру дӯст ҷонатонро ба лаб овардаги ҳастанд ки дар тӯйҳоямон бепул биё. чун мо як барандаи оддӣ ҳастем, лекин моро ба тӯйҳояшон бепул мебаранд. лекин ҳамин чиз сахт мерасад рафта рафта. шуморо ҳам ба бепул даъват мекунанд хеш табор? ака хеш дангал пул талаб мекунед? Не, ман хеш тавор рости гап бисёр рафтагиам. хеш тавор да сум гуфта намешавад. хеш тавор фақат мисол ака як гапае ки ҳамин дар хеш тавор хизмат накунӣ, дар як ҳамсоя хизмат накунӣ, як казга хизмат накунӣ, дар кӣ мекунӣ? ака ай мо чӣ мерафтае ки ҳам мерафтаем, як масалан аппаратура мемонда будем, як замзама мекардем, ҳеҷ гап не. пули бачаҳо ки метиҳад? пули бачаҳоро худам бисёрш агар бачаҳо ки бифаҳманд, фаҳмонам ки мисол хай инаи тағоима ё инаи амакима, инаи фалония, мисол хай бисёрш хай ваёам зиндагӣ дорад. масалан доирачиву скрипкачи ваёам зиндагӣ дорад. ягон ним ставка мумкин ки метавонем. беҳтарин. ва шаҳриёр дар ҳақиқат хислатҳои хубиятон бисёртар ба атрофиён маъқул аст ё ки гандагиятон? ман рости гап на аудиторияи ман бисёр муҳити оиларо дар назар дорам, дӯстора не.
оила کدام خصلت شما رو دوست می‌دارن کدامش رو بد؟ خصلتی ما خیلی خصلت فقط ایم خونگی و پرزیدنت در کار ما همه خصلت ما دوست می‌دارن مقصد که ما حتی فرزندای دودار ما را داده میگن همش داده میگن به خاطر که ما بسیار کودک دوست می‌دارم خیلی کودک چه همه عده بار تنگش میتی مثال دیگه уже آموخته میشه خصلت‌های بدی ما یک دو تا سه تا بود همیو پس سرشید ما دیگه مثال خصلت را پرت افتم مادر ما هم خصلت ما را میخواست که من نکنم همو را ما از برش گذاشته بله بس کردم دیگه نکردم یحیی جان کلام شده است فکر میکنم مکتب هم رفت چند روز 4 شما در برش هستید یاردم میکنید بله زنگ میزد که دادا جان پولی کتاب ده بله خیلی هم پشوک و هم چیزی هست ما خدمت میکنم پیشتر خبر داشتم که روزهای جمعه شما به خانه میآوردید چرا چند جمعه شده نمیبرید نه ما در دوشنبه بودم مقصد اینه یحیی زنگ رسید نامش گیرو گوش شکر مقصد کی اول بچه‌ها ما می‌بریم مقصد چیه که ما در دوشنبه که بودم اینجا مثلا ما می‌بینیم شد تست می‌بینیم شد روز ختم بود روز یک کنسرت افتادیم ختم بود دوشنبه در دیر که می‌دیدم روزهای جمعه فقط مخصوص می‌گیرستم می‌آوردمش ای کانیکولی که بود در کانیکولی ختمه بودم دخترم هم بود شاهد بودیم دیده بودم انا کوز مکتب که سر شد اگر خونه ما که بیا خوب کنه بعد میخیزه که مثلا اگر رنگی داداش بخیزه اگر میخیزه که مکتب بود شدگی خب در حقیقت وقتی شما در توی‌ها یحیی جان رو سرودخوانیش رو میبینید همچون پدر خرسند میشه نه برای چی غمگین میشه ما این گپ در بیسو برنامه گفتگیم که من اینو تکرار داره من نمیخواستم که الو یحیی جان از زنگ میزنم بچم برنامه در امروز زنگ میزنم نه از بود میکنم درباره یحیی جان مقصد صنعتکار شدنش ما نمیخواستم ما هم کودکش میگفتم که صنعتکار باید نشود خیلی شید خون این هم خیلی که مقصد گردونده نمیشه گردونده خیلی بود مکتب شبود کنه با میبینه که بود کجا در مثال داخل کردن در کار مقصد که همین صنعت چی کردن در کار نیست هم مقصد چه بفهمونم این صنعت ما خوبش میکنیم مقصد اگه دیگه چیزا خوندن در کار ده شهریار صدای خوب داره سیمایش نیست خیلی هم جذاب است و چرا باری هر دویتون دویت نمیسره وقت نمیرسه وقت ساعت داره تو امروز این ایده دست شما نبود بود با امروی ارکین یا چند بار ارکین مقصد یک سرودکور میمونه که بیا همین سرودا مقصد با امروی یحیی تیار کنیم من میگم که کم ترک برادر طاقت کن همین وقت داره مقصد یک چیزی که نو آواز یحیی اوجه مقصد همون چیزش چی دسته مقصد پرش دسته یک کم ترک دیگه اگر هم پرای خشوک شود که با آواز ما مقصد توغریگی بگیره بعد ما میتونیم که اگون چیزی مثال درباره وطن مثال درباره مادر خیلی اگون چی بازم میکنیم من فکر میکنم که 1 میلیون اگه نوشته شده است ممکن باید فرصت رو از دست نداد باید استفاده بود ممکن شهریار بیاید تماشابین ما از بس که از مهاجرت هستن از تمام دولت‌های دنیا ما رو تماشا میکنن زیاد دوست می‌دارن که با صدای زنده سرود زمزمه کنید چی میشود که از سرودی نوتون خسته چهار میسه خانه تو همه تبمون بولیده شود مرحمت من از عشق دروغی تو دیدم تنها عذاب بوده من از عشق دروغی تو دیدم تنها روزای سر نداشت منو بودنی تو کناری من دروغ بودی کناری من دروغ بودی کناری من دروغ بود ای بیچاره دل من ای صد پاره دل من مکانی درد و غم گشتی خزان گشتی دل من خسته و نالانم زی دستی تو
ин суруд чанд рӯз пеш дар ютуб канали Шаҳриёр Давлатов баромад ва ман тавсия медиҳам аз тамошобини худ ки ҳатман клипро тамошо кунед, иншоаллоҳ табатон болида мешавад. Шаҳриёр, дар соли 2024 ваъда дода будед ки тӯй мешавед. 2024 ҳам анҷом меёбад. Кай зан мегиред? ма як бигем ки ростига дар нашоти ҳами тӯй мақсад барои зангирӣ 24 не, ман 23, 22, 23, 24 ваъда додистам. Неки як чизе ки худованд ки розӣ набошад, бо бисёр одамон мегӯяд ки ҳаракат, мегӯяд ки худованд гуфтагиай ки айти ҳаракат айма баракат гуфтагиай. Ростига бигем ки ман ҳамин соле ки 2022 23 ҳамхеле мегуфтум, неки ҳаракат набуд, ҳаракат умуман набуд. ҳамин соли 2024 кӯшиш кардастем ки иншоаллоҳ ки оила барпо мекунем. Яъне ба наздикӣ тӯи домодии Шаҳриёр Давлатов. Бале. Арӯс ёфте? Арӯс пирайку. Худохват меёбед. Бале. Шаҳриёр, фикр мекунам ки агар хотирам фиреб надиҳад, ҳамин шабу рӯз шумо зодирӯз доштед. Ма ростига рӯзи 7 сентябр, бале.